дӯстиёни кӯли Арабистони Саудӣ ба таҳқиқи қазияи ҳалокати як оилаи тоҷик дар шаҳри Мадина шурӯъ кардааст. Дӯстиёни аз наздикони Бахтиёр Додохонов дархост кардааст, ки барои бозкушоии ҷасадҳо ё анҷоми амалиёти колбатшиносӣ иҷозат бидиҳанд. Яке аз наздикони Манзурхон Додохонов, собиқ раҳбари матбаъи Шарқи Озод, рӯзи 8 март дар суҳбат ба Радиозод гуфт, шоми дирӯз аз дӯстиёни кӯли Арабистони Саудӣ ба чунин мазмун дархост гирифтаанд. Ин шахс, ки бо далелҳои ахлоқӣ нахост номаш нашр шавад, ба Радиозодӣ гуфт, ки дар тамоси телефонӣ бо хонаводаи Додохоновҳо намояндагони дӯстиёни кӯли Саудӣ гуфтанд, ки барои мушаххас кардани сабаби марги 4 узви як хонавода бояд амалиёти тиббии колбатшиносӣ анҷом дода шавад. Ба қавли наздикони Додохонов, феълан онҳо дар ин масъала машварат доранд ва дар назар аст, ки имрӯз посухи худро тариқи сафорати Арабистони Саудӣ унвони дӯстиёни кӯли ин кишвар ирсол кунанд. Наздикони Манзурхон Додохонов мегӯянд, тибқи фарзияи пешакии дӯстиёни кӯли Арабистони Саудӣ, писари хонадон Бахтиёр Додохонов ҳамроҳ бо ҳамсар ва ду фарзандаш заҳролуд шуданд ва ё тариқи боғӣ кардан ба ҳалокат расиданд. дар хонаводаи Додохоновҳо ба Радиозодӣ гуфтанд, тасмим доранд ҷасади фарзанд Келин ва ду набераи онҳо дар шаҳри Мадина ба хок супорида шавад, зеро ба қавли онҳо аз Мадина ба Душанбе хат сайри мустақим парвоз намекунад ва онҳо намехоҳанд, ки ҷасади наздиконашонро ранҷ бидиҳанд. Бахтиёр Додохонов, соҳибкори тоҷик, бо 3 узви оилааш дар шаҳри Мадинаи Арабистони Саудӣ рӯзи 5 март ба ҳалокат расидааст. Хабари марги Додохонови 35-сола, ҳамсараш Гулнора Додохонови 33-сола, писаронаш Некрӯз 8 сола ва Беҳрӯз 12 сола рӯзи 6 март ба наздиконаш расонида шуд.